105 000 сомон Lexus RX 350, соли 2007, Европа 3,5, бензини холӣ, як сола тонировкаи қафо, ҳуҷҷат дора, мошин задагӣ надора. Хулас, дилпур биен, мошина тамошо кунем. Як камтар мелочёвка кор дора. Марамат, нигоҳ кунем, балонои қафош нав, пеш хак иваз карда мешавад, диска чакор одной, фарош полировка кор дора. Мошини як полировка расчёт мегирим, ёида ҳуҷҷат, тонировкаш кардагӣ, тайёра. Хулас, 105 000 сомон бо муомила дора, як камтар муомила дора. Лайкора по-братски бизанем, меҳмон бошем, подписаться кунем. Мошини арзон мода бисёр мекунад. На види қафош, қаду қоматшам бад нест, нархшам нархи дастрас. На, марамат, салон, салон зардай, Европа гуфтем, комплектацияш аҳамията, лифт, ана чор дар электро лифт, ана мультируль яктарафа, обогрев дора, кор мекунад, кондиционерша кор мекунад, мотор, коробкаш соза, яка мега на ҳолати торпедаш. Марамат, харидоро боша, як полировка кор дора, балонои пеши, фар, мелочёвка кор дора. Марамат, харидоро боша, алоқада броем. Вариант ядиш нест, фақат фурӯш.